ин ролик бо сарпарастии компанияи Adin Expert сохта шудааст. Агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод бо ҳарфи калони англисӣ олам нависед, 5000 рубл бонустон медиҳанд. Барои бонусро гирифтан пурра регистратсия бикунед ва баъдан шотона пур кунед. Чӣ қадар бонусе ки хоҳед, ҳамон қадар шот пур кунед. Баъди ин автоматически дар шоттон бонус мегузарад. Ссилкаш дар комментария ҳатман дароед. Достони азиз, мошини навбати BMW состояниеш нормальне, хай балонлош гаштагие, 4 дар электропакета, кожни салона. Солиш чанда яка? 2004. Сол моториш чанда? 4. Моториш 4. Темни тай мошин. Ака документош чӣ хела ира? Документош ҳамаш аст. Як сола ҳай ҳуҷҷатош? Планировкаш то моҳи сентябр ҳуҷҷат доштааст. Кондитсионер дора? Кондитсионер дора. Кор мекунад? Ҳамаш 100%. Кондитсионер дора, бародаро, кор мекунад, мультирол. Сиденё, обогрев сиденьи, 4 дар электропакет. Сиденё ҳамаш насоз. Ана нархи чанда яка ира? 58000. Нархша 58000 гуфтестан. Рақамои телефон? 915 915 68 68 00 00 45. 45. бачаҳо, сечкаи навбати рангаш металлия, соли боруш боша 98 солай, задни камера дора, задни камера дора, мотор дай. 4 дар электропакета, мебини салона. Салонш сфеда. Кондитсионер дора, кондитсионер ях. Механика ҳай. Пробегаш 344 1000 километр. Нархш чанда яка? 63000. Нархша 63000 гуфтестан. Рақамои телефон? 931 931 18 80 18 80. ҳуҷҷатош чӣ хела бародар? Як сола ҳуҷҷат дора. Газа бензин? Бензин холде. Бензин холде. Сояди мошина навбати хина бо хечбек. Моториш 1.6 сола. ҳуҷҷатош ҳаст. Газа бензин? Бензини холия. 4 дар простоя. Пробегаш 445000 километр. Кондитсионер надора, механика. Нархш чанда? Нархш 28000 савдо мешавад. 28000 гуфтесан. Нархша бо савдо мешавад. 988 87 87 65. Бародаро, ина бояд яга мошини Opel Caravan 96 мая, 96 май солаш, газ бензина. ҳуҷҷатош чӣ хела? Як сола ҳуҷҷат дора. Мотор 1.6. дар қафо простоя. дар ҳолати хуб қавр дора мош. 4 дар простоя. Кондитсионер надора, механикаи мошин худаш. То рақамои телефонаш 988 87 88 65. Opel Duty бардор, рангаш металлӣ, соли боруш 97 сол, мотор 1.8.
Tonirovka dora. Ҳуҷҷатош чӣ хеле акайра? 5 моҳ ҳуҷҷат дора, 7 моҳа темнид. Дидари қафо 4 дар электропакета. Paket kansane bu. Ҳоз салон ҷуда пишнем. О, блин. Автоматай мошин кондиционер дора. Климат контролай. Нархш чанд ака? Narx shaka akil qismat. Ахиша 25000 гуфтесан. Мошин состояние хубе. Да, ҳолати хуб қарор дорад. Мошинчаи нормальная. На рақамои телефон 985 72 05 57. Бардорон аз ин мошин навбатии Mercedes Zaychik задни камера дро рангаш буша металлик. Солиш чанда якайра? Соли баруш 2000, моторш 2.8. Ора менайсим. Тут дар 4 дар электропакета, кожный салон. Сиденникош обогрев сиденник кнопкагай, автоматикаи мошин кондиционер дора, мультирол будааст. Рақамо барои тамос 903 77 40 40. Нархш чанд акайра? 80000 гуфтесам, бо савдо мешавад. Нархша 80000 мегӯяд. Бардори аз ин мошини навбатии Mercedes E-Class, рангаш металлӣ, 2004 сол, моторш чанд? 2.6 litr. Холи бензин. Бензини холия 6 силиндра ҳай. И шиш. Тонировкаш чанд чӣ дорад? 4 электропакета. 1 сола ҳуҷҷат дорад, тонировкашам 1 сола. D+. 4 электропакет. Сидени обогрев сидени мультирул, автоматикаи мошин кондиционер дора. Мотор 2.4. Нархш чанда? Нархш 85000 мегӯяд. Рақамо барои тамос 901 40 40 16. Мошини навбатӣ бардор аз хичбек, моторш 1.6 сола, рангиш дарои қафо простой, яъне на салонош. Чор дар простой. Газ, бензин, кондиционер кор мекунад. Бардор аз ин мошини навбатӣ ки рангаш сиёҳ, соли бавруш бошад 2015 сол, моторш 2. Мотор 2. 4 дар электропакет, кожный салон, салони қафош. Маҳамад. Хоб, обогрев сиденни, мультирул. Кондиционер дора, мошина автоматикаи. Телевизор дора. Короче, любой чӣ дора даронаш. Нархш чанда? 160000 мегӯяд нархша. Рақамо барои тамос 928 88 16 86. Бардор аз ин мошини навбати Hyundai Avanta 2011 сол, мотор 1.6. 4
мордар электропакет, кожный салон. Автомат гаймошин мультирул, кондиционер дора, телевизор дора. Иге пластмасса ямаш. Рақамо барои тамос 927 77 22 67. Нархаш чанд нама? 90000. Нархаш 90000. 927 77 22 67. Бо савдо